ширкати шифофармо барои шумо доруҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин доруҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва доруҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. айни ҳол регистратсия дар Федератсияи Россия бо мушкилиҳо карда мешавад. Худсарона бе соҳибхона метавонанд ки рафта ба ана ҳамон ҷойҳои номгирифтаи мо муроҷиат кунанд. узр мепурсем касоеда ки нафурашон агар дар бораи аблава видео кунед, илтимос не ки ҳамин чабу худованд нигаҳбон бошад, маълумоти олӣ дошта бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк модана фаромӯш накунед. як ахбороти нав барои нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор доранд. тарҳи қонун сабти муҳоҷирон дар ҷойи иқомат дар Русия сабуктар карда мешавад. вазорати умурии дохилии Русия раванди сабти муҳоҷиратиро тағйир медиҳад. чӣ хеле ки медонед, айни ҳол регистратсия дар Федератсияи Россия бо мушкилиҳо карда мешавад ва ҳамира вазорати умурии дохилии Русия қайд кард ки осонтар барои муҳоҷирон карда шавад. вазири корҳои дохилии Русия қайд намуд ки дар ҳоли ҳозир шаҳрвандон ба далели нарасидани кадр ва кам будани маош ба идораи муҳоҷират нобоварӣ доранд. ахиран сардори сараёсати муҳоҷиратии вазорати умурии дохилии Русия Валентина Казакова қайд намуд. ахиран хабар дод ки низоми иттилооти қайди муҳоҷиратӣ қабул шудааст. ба гуфтаи онҳо бар асоси тағйиротҳои нав муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва дар ҷойҳое ки зиндагӣ мекунанд худсарона бе соҳибхона метавонанд ки рафта ба ана ҳамон ҷойҳои номгирифтаи мо муроҷиат кунанд ва регистратсияи қонуниву оригинал кунанд. чем ӯе ки бо тариқи посреднико регистратсия мекунед фалшиви меброя, ба шумо тавсия дод вазорати умурии дохилии Русия ки рафта ба ана ҳамон шуъбаҳо муроҷиат кунед. дар ҷое ки шумо истиқомат кардастед, дар ҳамон адреси истиқоматитон шуморо регистратсияи оригинал мекунанд. ин буд як ҳамтарак маълумоти кӯтоҳ оиди регистратсия кардан дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирон осонтар карда мешавад. ва як ахбороти дигар, бидуни муҳоҷирон намешавад. дар бахши сохтмони Русия камбудии мутахассисон эҳсос карда мешавад. дар 6 моҳи оянда вазъ дар бахши сохтмонҳои Федератсияи Россия бадтар мешавад. яъне қайд кардан мумкин аст ки қувваи корира зиёдтар дар Федератсияи Россия дар стройкаҳо муҳоҷирон ба истифода метиҳанд. ва инчунин гуфта мешавад ки махсусан муҳандисҳои ихтисоснок намерасад. аз ин рӯ дар назар дошта шудааст ки дар давоми як соли охир шумораи ҷойҳои холии корӣ дар соҳаи сохтмон 46% зиёд шудааст. яъне ки дар стройкаҳо 46 маротиба зиёдтар ҷойҳои корӣ холӣ шудагиаст. норасоии кадрҳо дар замоне сурат гирифтааст ки афзоиши ҳаҷми сохтмон дар доираи лоиҳаи миллӣ афзоиш ёфтааст. яке аз сабабҳои дигараш ҳамин мебошад ки сохтмонҳо дар Федератсияи Россия бениҳоят зиёд шудагианд ва аз ҳамин рӯ низ гуфта мешавад ки норасоии коргаро дар сохтмонҳо ба чашм мерасад. тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. камтарак оиди конкурс суҳбат мекунам. узр мепурсем касоеда ки нафурашон агар. а касое ки мехоҳанд аз конкурс билет бихаранд, ҳозирам билет дорем. ма барои шумо 750 000 рубл, якта iPhone 12 Pro ва якта iPhone 13 Pro Max приз мондагиам. касое ки мехоҳанд аз конкурси ма билет бихаранд, инами картаи Сбербанк да метавонед сумтона партоед. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. чӣ қадаре ки билет бисёр харидед, шанси бурд кардани шумо зиёд мешавад. барои бурд кардани ана ҳамин пулҳо ё барои бурд кардани iPhone 13 Pro Max ё iPhone 12 Pro чектона метавонед ки дар инами рақамҳои WhatsApp равон кунед. дар умум дар конкурси мо 46 дона конвертҳои пулӣ приз мондагиаст ва 2 та телефон барои касое мебошад ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд. ҳаматондан муваффақият. Сангов Сафархон нависондай. Ака оиди аблава видео кун, мо дастгиритон мекунем. гап нест акай сорбун ки ҳамин хели хабарҳоро ба муҳоҷирон мерасонем. мо интизор мешавем видеоро. аз ҳаматон аввалан узр мепурсам ки имрӯзам оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ оё ба анҷом расид ё ин ки не видео накардам. худо хоҳад пага ҳатман видеоро мекунам дар ҳамин мавзӯъ. як рӯзи дигар сабр кунем.
бисёри нафарҳо дар видеои охирам дар ҳамин мавзӯъ савол додагиен. Аз ҳаматон узр мепурсем, як рӯзи дига сабр кунед, пага иншааллоҳ видеош мебурем. Муҳаммад нависондай: бародарҷон, Аллоҳ ҳамавақт нигаҳбонат бошад. Бародарҷон, ман военни билет дорам, поҳом маӣ буд, ҳозир соз шидам, ба хизмат даъват мекунам, пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки военни билети нигодни гирифтагӣ бошӣ ва дар қайди военкомат ҳамчун нигодни ба қайд гирифтанат бошанд, дар ин ҳолат ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан намешавад. Тания нависондай: салом Сормон, ман доим видеоҳои шуморо тамошо мекунам, бисёр чизҳоро мефаҳмам аз шумо. Миннатдорам. Дар бораи аблава мегуфтӣ. Ман як писар дорам, Тоҷикистон раҳкием. Дар бораи аблава видео кунӣ, илтимос, не ки ҳамин чабу. Худованд нигаҳбон бошад. Касое ки соҳиби як фарзанд мебошанд, ӯҳо ба хизмати ҳарбӣ даъват кардан намешаванд. Якка писаро озодона метавонед ки сафар кардан гиред. Бобош нависонда: ассалому алайкум акай Сормон, ман як савол дорам. Ман вид на жительство споридам, справкам додан, баъд аз 4 моҳ мегирам. Ман метавонам вақте ки 10 рӯз мемонад ба биромадани вид на жительство Тоҷикистон бурам ва обратно миём. Ягон проблема дар аэропорт намешавад. Хубтараш нарай, чунки 10 рӯзи дига сабр кунӣ, ҳамун вид на жительството получат кунӣ, баъдан хуб мешавад бародар. Реал Мадрид нависонда: ассалому алайкум акай Сормон, военни билет кор надодестай, бурдестан ҳамаша дар хизмат. Дар бораи ҳамин ҷавоб денака. Касе ки военни билети фалшивӣ тайёр кардагият, бале даъват мекунанд ба хизмат. Мисол мегирем, агар баъзе нафарҳое ҳастанд ки военни билети нигодни тайёр мекунанд ба хушуна, вале ин фалшивият. Дар умум ягон беморӣ надоранд. Ин гуна нафарҳо ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд. Сафаров нависонда: ака ассалому алайкум, як савол. Агар патента платит кунӣ, як 15 рӯза Тоҷикистон барои патент месӯзад. пулша пешпардохт кардагӣ бошӣ, патентет намесӯзад бародар. Ҳусни нависонда: салом ака, одаме ки як кӯдак дораду аз зан ҷудо шудагӣ, пули алимент месупорад ва боз оиладор шудагӣ, боз соҳиби як фарзанди дигар шудагӣ, ба хизмат меравад ё ин ки не? Не. Касое ки соҳиби ду фарзанд мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Мисол мегирем, агар аз оилаи якумаш ҷидо шуда боша як фарзанд қатӣ ва боз зан гирифтагӣ соҳиби фарзанд шудагӣ боша, ҳамун кӯдаки якумгишам ба номи ҳамин падараш ки боша, ин аллакай ду фарзанд ба ҳисоб мехӯрад. Каром нависондай: ака дипломи Россия қати Тоҷикистон барои хизмат барои чанд сола хизмат мекунӣ? Агар касое ки донишгоҳ хондагиянд, 1 сол хизмат мекунанд. Маълумоти олӣ дошта бошӣ. Агар як каси дигар нависондай: брат, баъди соли нав пули патент боз зиёд мешуда боша, пешакӣ ҳазор раҳмат. Бале бародари азиз, ҳамасола дар Федератсияи Россия баъди соли нав пули патент қимат мешавад. Ва ман як 4-5 рӯз пеш дар ин мавзӯъ видео кардагием. Канала Бадробуков ҳастай видеош ва дар чандин шаҳрҳош ки нархаш муқаррар шудагиа, аллакай ман номбар карда гуфтагием. Ҳасанов нависондай: фақат сари гап аз аблава ва хизмат сар мешавад. Нангу номус дар кор, ҷавонмард. Бале, ман ба фикри ту розиам. Ҳар касе ки хизмат мекунад, барои ҳифз ва ҳимояи ватани хидмат мекунем. Барои ҳифз ва ҳимояи оилаи хидмат мекунем. Вале баъзе нафарҳои ҳастанд ки ман намедонам аз чӣ сабаб саркашӣ мекунанд аз хизмат. Мо бояд ватани хидмона ҳифз кунем. Ҳеҷ кас, ягон миллати бегона омада дар ватани мо хизмат намекунад ва ҳимоят намекунад ватани моро. Шарипов нависондай: ака номеро чанда яка занг занам рӯзи шанбе, паспорт ма гум кардем. Мутаассифона ман дар видеоҳом паспорт реклама кардан наметавонам. Шумо як чиза аҳамият битиен. Ман вақте ки конкурса реклама мекунем, картаи Сбербанк мемонам, номи картара худам мегӯям. Ҳатто ному фамилияам картара ман дар экран наменависонам, чунки ин ба зарари канали мо мебошад ва маълумот оиди ҳаёти шахсии як кас ба ҳисоб мекунад. Условияҳои YouTube мумкин жалба бизанад канала. Ба ҳамин хотир узри зиёд. Калашников нависондай: ассалому алайкум бародар, пагоҳ билет дорем, Тоҷикистон, душанбе мерем. Дар аэропорт аблава ҳаст ё нест? Ҷавоби аниқ диҳед. Бародари азиз, ҳамин дар вақти даъваткунӣ ба хизмати ҳарбирам ман чандин боро ба фурудгоҳҳо сафар кардам. Мисол биёрам, агар рӯзи 5 ноябр буд, айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ, ман ба Дубай сафар кардам ва рӯзи 13 ноябр бо айни даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ омадам. Дар аэропорт ягон гап набуд. Ба чашм ман надидам ҳамин чиза. Чунки бо қатима як-ду одаме буд ки синни солшон барои даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ буд. Ягон проблема набуд дар аэропорт. Ба ҳамин хотир ман ҳеҷ гуфта наметавонам. Чизере ки ман надидам мегӯм нестай. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигоҳ дорад.